рӯзи сешанбе 5 март дар 15 айолати амрико ва инчунин ҷазираҳои самоаи амрикоӣ овоздиҳӣ баргузор мешавад ки номзади интихоботиро аз ҳар ҳизб маълум мекунад. ҷо байден аз демократҳо ва Доналд Трамп аз ҷумҳурихоҳҳо умедворанд ки номзади расмии интихоботӣ хоҳанд шуд. Ники Ҳейли, собиқ сафири амрико дар созмони милали муттаҳид, дар як мусоҳибааш гуфт, ширкати ӯ ба хости овоздиҳандагонаш рабт дорад. аз овоздиҳиву сармояҳои онҳо ҳамааш маълум мешавад. тамаркузи мо бояд сари эҳтироми пули андозсупорандаҳову коҳиши шумори аъзои ҳукумат равона шавад. Яке аз мавзӯъҳои муҳим барои президенти пешин Доналд Трамп муҳоҷирон аст. дигар набояд ҳеҷ як амрикоӣ бегуноҳ аз ҷинояти муҳоҷирон ҷонашро аз даст диҳад. пешашро бояд гирифт. шумо бояд овоз диҳед, чунки рӯзи 5 ноябр ба мо овози бисёр лозим мешавад. президент Байден, ки ҳафтаи гузашта дар сарҳади Техас буд, Трампро дар он муттаҳам кард, ки монеи тарҳи қонуни нави амнияти сарҳадҳо шуд. ҳамсари ӯ Ҷил Байден рӯзи шанбе ба мавзӯи муҳими дигар, ҳаққи занон барои таваллуд таваҷҷӯҳ намуд. ӯ мехоҳад исқоти ҳамлро дар кишвар манъ кунад. Доналд Трамп барои занҳову оилаҳои мо хатарнок аст. мо набояд иҷоза диҳем ки ӯ баранда шавад. Байден барои намояндагии ҳизбаш дар интихобот ҳама шансро дорад. барои Трамп тарафдории дасти кам 1215 овози вакилони ҷумҳурихоҳ лозим аст ки номзад шавад. барои эълони натиҷаҳои ниҳоии овоздиҳӣ дар супер сешанбе эҳтимолан чанд рӯз лозим мешавад.